давоми моҳҳои январ июли соли равон мақомоти ҳифзи ҳуқуқи тоҷикистон 27 таҷовуз ба номус ва сӯи қасд ба ин амалро ба қайд гирифтаанд. хабар медиҳад агенти оморӣ назди президент ки сабти чунин ҷиноятҳо дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта қариб ба андозаи 30% зиёд шуд. моҳи июли соли ҷорӣ 5 ҳолати таҷовуз ба номус ва сӯи қасд ба он ба қайд гирифта шудааст. тӯли 7 моҳи соли 2021 дар маҷмӯъ зиёда аз 15300 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст ки ҳар кадоме аз панҷуми он ҷинояти вазнин мебошад. шумораи ҷиноятҳои вобаста ба одамкушӣ ва сӯи қасд ба куштор ба андозаи 31% ва маводи мухаддир 28% нисбатан зиёдтар шудааст. дар ин давра ҳудуди 2200 ҷиноятҳои иқтисодӣ, порагирӣ ва саркашии шахсони воқеӣ аз пардохти андоз ба қайд гирифта шудааст. сабти чунин ҷиноятҳо дар муқоиса бо моҳҳои январ июли соли 2020 ба андозаи 10% зиёд шудааст.